Салом алейкум, дӯстони азиз. Ногуфта намонад, пеш аз саҳначаро тамошо кардан ба шумо як авиакассаи арзона тавсия метавам. Ин ҳамҷа авиакасса якай Абдуллоҷона, рақамҳои телефоншона мемонам. Марҳамат кард, аз номи канали Боби Холдорбой занг бизанед. Одами боваринокай, арзонтар мекунад. Дӯстони азиз, ҳам билети самолёт, ҳам билети поезд дорад. Марҳамат карда занг бизанед. Куҷо дай ту охи вуе ту нухо мирам, сарфам наравия. Мерган, мерган, калла ту кор бифармо. Вой, Холдорбой, ман пир шида будам, ман дига ненужный человек шидам. Ну, калат ки кор накард, ту дига куҷо дар кори одам ҳисобӣ? Не, ҳамин буд, ту худто одам ҳисоб мекунӣ, я просто я ненужный человек. Барои чӣ охир? Чӣ воқеа шида? Чӣ воқеа? Ох, ин мара бин, ёлки-палки, зелёный, 240 сомонӣ пенсияма гирифтам, дар дуруни автобус ай пеши чашмам дузидан. Я бача, айналаин қорғи кекре! Охи. Ай куҷо дузидан, ай куҷо? Охи, пул ин ҳами дар рӯи дилу мондагӣ буд, айнами таги ҷелак, дар рӯи дил. Я тоба, я тоба, айналаин қорғи кекр! Ба ту надиди охи, ке буд ӯ дузидаги? Дидум, дидум, ки буд. Ки будай? Инами духтари ҳамсоямон. Духтари ҳамсоя? Я, пеш бидро, ҳали мерем. Айналаин қорғи кекр, пеши падару модараш дама пули тура гирифта метум, шарманда мекунам пеши Чӣ хел доказать мекунем охи? Пул дар бағили ма, чӣ дар дасти вай мега, ту чӣ мегем шуна? Буе. Ба вақти гирифтанда ту ҳеҷ ҳис накарда охи? Ҳис кардам, ҳис кардам. Вақте дасти духтари ҳамсоя дуруни ҷелукум дуромад, ман дурак хиёл кардам, ки охи вай ягон нияти нек дора. Я кала, кала, я кала. Мусафеди безунай. Рафтем, рафтем, пеши падару модараш мерем, пула гирифта возврат дар дасти ту додан. Метонӣ? Метонам. Рафтем, пеши падару модараш да шарманда мекунам. Айналая қурғи кекр, ҳали тамошо кун, хакша мепесам. Ҳам ярақи мара ита дар я аҳвол афтодая. Ҳарчи худат ҳастӣ. Пеш бидор, рафтем. Ҳам ярақи мара як ту як духтари кантамата инсон накашиди. Ҳамсоя, а ҳамсоя. Лабай. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ататхона дай, духтарҷон? Не, не, сай, чӣ гап буд? Неста? Не. Ту як духтари катамата, айналаем қуронги гегир, изона бекашами, пули ҳам ярақи мусафеди ма, ҳам хизмати мара мегирӣ. Ҳоли бесте, ҳоли бесте. Берун Ай биро. кира гирифтем, ай Берун чира биро, гирифтем, берун. Ҳоли бесте. Чӣ гапай? Айналаем қуронги гегир, ту изона кашиди, як духтари катамата шида, ҳам пулаи ҳам мусафеда дуздӣ кардӣ. Пулои кира? А пули на ҳам ярақи марағи Э, мерганатира. Тоба бигел, тоба бигел, ман ҳамин қадар сол дар ҳамин ҷо зиндагӣ кардам, ман ягон бор чиз ягон каса надуздидам. Э, духтарҷон. Дидум, даст Охир, нав. омад инамихел. Нав гиряву налара бардошта, ки пулаи мара дуздида гуфта дар дили ҳафтабуз. Ман надуздидам пулоша. Ман дар дирам автобус омадаиста будум. Ҳамо ҳафтабуз да буди худат? Будум, дар Ҳа? автобус будум, омадаиста будум, нигоҳ кардам, ки ҳамин боби мерган ҳамин чиқа афгор тофтестай. Я иқак массаж кардам ша. Хоб. Пули массаж кардагӣ ма гирифтум, тамом. Е? Гаҳвар моҳ, вале моҳи дига бо пенсия мегирам, бо ҳамо автобус қатӣ миём. Я, айналаем.